ассалому алайкум бинандагони азизу арҷуманд. гурӯҳи эҷодии маркази матбуоти вазорати корҳои дохилӣ шуморо бо рӯйдодҳои ҷиноятии кишвар дар ҳафтаи сипаришуда шинос менамояд. дар студия бо шумо ҷамшед мавлонзода. мутаваҷҷеҳ бошед ба сархати барнома. муноқишаи ҷавондухтарон дар маркази дилхушӣ, тартибот дағалона вайрон гардид. Дукас қатима ҷанг кард, дукас қативай ҷанг кард. Ба ҳам хемхе ҷанг шудем там. хурофотпарастӣ шаҳрвандонро ба назди сеҳргар бурд. сеҳру ҷоду ба воситаи ҳар гуна ашё. ашёҳои рӯзгордории шаҳрвандон ҳадафи дуздӣ қарор гирифт. якчанд ҳолати содиргардани ҷинояти дуздӣ ва ҷузъиёти он. ҳодисаи сӯхтор дар бозори Султони Кабир, сабаб ва омилҳои он. шарҳин ва дигар хабару гузоришот дар нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ.